ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, дӯстони азиз, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навора мошинои қабул кардем. Hyundai Solaris ҳастаки аз территорияи Москва, BMW X5 ҳастаи, материалҳои муравве солҳои 2020 ҳастаи, Opel Vectra B, яъне ки Opel дути объёмни сотка, Mercedes-ҳои E-Class заечка ҳастаи дӯстони азиз, Daewoo Lacetti 2008 сол ҳастаки созаи нархаш 18000 сомона бениҳоят арзон ва ҳастаи мошинои Citroen S4 ҳастаи дӯстони азиз аз территорияи Москва ва ҳастаи Opel Caravan, ҳастаи Opel Hatchback арзон ва ҳастаи дӯстони азиз Toyota Camry 2 сечкаи простой объёмни ва Opel Vectra ҳам ҳастаи Opel Vectra простой ва курси имрӯза 117 сомону 50 дирҳам. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. BMW X5 ҳастаи баъдрон ки беҳтарин ҳолат. BMW X5 соли барои 2013 сол сӯи фурӯш дизеле, объём мотораш 4 литра 10 литр мегад расход дорад дӯстони азиз. 2013 сол дизел, объём мотораш 4 10 литр расход. коробкаш автоматаи сеҳистани мошини баъдрон беҳтарин аст. 6 моҳи дига танировка дорад, 4 баллон пачка, обогрев сидения, кондитсионер, электропакет, зеркала дӯстони азиз ва мошин мегӯяд полни худ фулай комплектатсия дӯстони азиз. мошин беҳтарин ҳолатда ҳама ҷош кор мекунад. нархи мошина мегӯяд сумаки 150 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем, ё ки ба ягон квартира боша аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваҳдат мегӯяд духонага боша алиш мекунем дӯстони азиз. ба квартира аз территорияи Душанбе коробка боша мегӯяд алиш мекунем, новостройка ва сумаки 150 000 сомон аст. метавонем ки бо вариант пешниҳод кунем, яъне ки любой вариант бошад пешкаш кунем, арзон ва алишам мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат 150 000 муомилаи хуб мегӯяд мекунем. то қадсуни азиз дар ҳамин рақамҳои мегафон занг занед ки дар WhatsApp шумо. дӯстони азиз, агар ки мисол квартира шумо агар қиматарак боша, мақсад ки болои шумо да болои мошинашо сум метиҳад. мошин сурати мендалай беҳтарин ҳолат дорад, мақсад ки мошин идеални состояние. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ боша, оидан BMW 5 фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. ва кадоме ки ягон мошини фурӯшӣ, ягон хона, замин дошта боша, барои реклама кардан марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо кор мекунад, рӯй кунед, реклама мекунем. лайкҳо разани навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes E-Class ҳастаи баъдрон ки Mercedes-ҳои заечкаи авангардтаи соли барои 1998 сӯи фурӯш газ, бензин, гази радчорам дорад. объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи сеҳистани мошини баъдрон чотка. мошин 8 моҳи дига танировка дорад, 4 баллон пачка, электропакет, кондитсионер, салон тоза. нархи мошина мега 55 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем ва мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 55 000 сомон аст, муомила мешавад. ягон Opel амоша болоиш агар сумам тиҳан мешавад дӯстони азиз. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 65 WhatsApp, дуюмаш рақамҳои Билайн ахираш 66 инашдам WhatsApp доранд. кадоми шудан хали заечки тоза ки лозим бошад на занг занен, маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, кадоме ки мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира дошта боша, барои реклама кардан рақамҳои мо дар аввали видео аст, WhatsApp кор мекунад. бо як бор дига мегӯям 885 1225 ҳам WhatsApp, ҳам имо, ҳам Telegram пайваст дорад. чӣ реклама ки боша, мошинаи хона, заминаи квартира рӯй кунед, реклама мемонем. лайкҳо разанед фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастаи баъдрон ки аз территорияи Россия. Hyundai Solaris соли барои 2014 сол сӯи фурӯш бензин, объём мотораш 1.4 литра, коробкаш механикаи сеҳистани мошин мега чотка. пробеги мошин 286 000 пробег. 4 баллон мегӯяд зимни ледни, яъне ки ду фасла аст, 4 фаслаи пачкаи страховка дӯстони азиз дорад, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, обогрев сидени, баллон пачка, зимни, кондитсионер, электропакет, обогрев ва дига чизои лозимӣ. нархи мошина мегӯяд 500 000 рубл мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар Москва, метро Внуковода. 500 000 рубл муомилаи хуб мегӯяд мешавад. якумаш рақамҳои Тоҷикистон ҳастаи мегафон ахираш 89 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 98 ишта WhatsApp дорад. Hyundai Solaris 2014 сол беҳтарин ҳолат, нархшам мегӯяд мақсад ки 500 000 рубл савдои хуб мегӯяд дар пеши мошин мешавад.
ягон саволтон боша, ягон маълумото иловагӣ боша оиди ҳамин мошини фаҳмидан, шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳам. Ва кадоми шумо агар дар ҳамин навор агар мошини махқулитон агар наёфта бошед, дар комментария мо нависед ки чӣ хел мошин ба шумо лозим аст, маркаша ва солша кадом мисол нарх дар лозим аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатоми алайкиро фаромӯш намекунем, мегузорем ва навори моро агар имкон бошад то охирша тамошо мекунем ва силкаи навора дар дигар сайтотон силкаша падишаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B аст бадро ки Opel дути объёмния соли бори 6 1999 сӯзишфурӯш газ бензин мотори 8 литра коробкаш механика ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин фақат шарда гаштага беҳтарин ҳолат аст. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад хадавои кадаги дӯстони азиз салоншам тозака 4 диска 4 болон ҳолати кори. нархи мошина мегӯяд 45000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши Сахват да метавонед ки мошина омада дар пеши Сахват бинед дӯстони азиз. нархи мошин 45000 сомон аст, муомилаи хуб мекунанд. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 2700, дуюмаш рақамҳои мегафонаш ҳам ахираш 1010 WhatsApp кор мекунад. мошин чухолакҳои пасмондагӣ беҳтарин ҳолат. дурнои салон, ҷои мотор, балон ҳамаш сурахта шуда бо диққат тамошо кунем, баъд ҳамин якката занг занед. агар харидор аниқ боша мега бо муомила мекунем дӯстони азиз. мошин дар шаҳри Душанбе Сахвада 99 сол объёмни сотка. хоб марамат дӯстони азиз, бештар маълумот чагирен ва агар бозам гӯем кадоме ки мисол мошини фурӯшӣ дора, хона дора, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, рақамҳои барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. чӣ реклама ки боша марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкора мезанем, фаромӯш намекунем, навора то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Citroen S4 ҳастае ки соли бори 6 2013 дар территорияи Москва. сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.6 литра, коробкаш механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин, як даст каштаги мошин, як владелец дӯстони азиз, беҳтарин ҳолат дорад. кондитсионер, электропакет, абагирев, балон, пачка, свети сафед мошин фақат барои кор рафта омадаги мошини беҳтарин мегӯяд соҳибаш аяк кай тоҷики худ монад. нархи мошина мегӯяд 620000 рубл мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар Московский област, город Истра. мошин ҳамаи намуд комфорта дорад. 2013 сол Citroen S4 дӯстони азиз, беҳтарин ҳолат, мошин як даст гаштаги аст. нархи мошина боз мегӯем 620000 рубл бо муомила мешавад. 620000 рубл савдои хуб мешавад. хоб якумаш рақамҳои Россия дастии ахираш 8100 дастишон аст. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 1917 инаш да WhatsApp доранд. мошин бе ягон вложение, бе ягон расход, бе ягон камбудӣ. кадоме ки мехара бо арзон ҳам мешавад ва ҳамаша ба шумо бо метавонам фаҳмонда тиян соҳибшон. марамат худи ҳозир занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибаш гиред. ва кадоми дар территорияи Москва аз Россия мошини фурӯшӣ боша, аз Тоҷикистон ягон маркаи мошин, ягон хона, замин, квартира, марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад, рӯй кунед, реклама мемонем. лайкора занем, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti аст баъдрон ки срочная бо нархи арзон аст, нархи ахирша. Daewoo Lacetti соли бори 6 2008 сол сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега соза. то моҳи июла мегад ҳуҷҷат дорад, то моҳи июли 2024 дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад. балонаш ҳам ҳолати кори аст, светои сафеда, мошин мега соза 18000 сомон. нархи мошин нархи ахира мешавад, дига 1 сомон арзон намешавад, беҳуда норадаги фақат одамони харидор. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 18000 нархи ахира мешавад, одами коргарам беҳуда нораҳат накунен. ҳамин ҷои сумгириш 18000 аст, ҳамин нархи ахира мешавад, гуфтиян срочна мега сол дорад. 2008 сола ки хеле нархуда редки хеле мошин мегаден, або видеош ҳам ҳаст. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшона дӯстон, дар рақамҳошон имо, WhatsApp пайваст доранд. мошин электропакет, кондитсионер, ҳуҷҷат дорад. 18000 ҷои сумгириш боз мегӯем, дига арзон намешавад, беҳуда умуман нораҳат накунен. мошин дӯстон азиз ахирша ва одами коргара, фақат одамони харидор. марамат метавонед ки дига маълумоти одами харидор гирем. мегзарем ба ҳафтум матороли фурӯшӣ. дӯстони азиз, матороли фурӯшӣ ҳаста ки матороли муравве ҳаста ки солҳои 2023 як моҳ пеш мегӯяд ай салон гирифтагиам мегӯяд 31000 мегӯяд гирифтаем. ҳозир мегӯяд срочна бо сум дар корш, нархша мегӯяд 25000 гуфтеса, бо арзон мешавад. пачкай мошин вапше ки ҳамин матоло кор кардаги як моҳ пеш мегӯяд ай вагон гирифтаем ки ай ҳамин салон пачкай 31000 гирифтагиан, ҳозир 25000 мегӯян, бо муомила мешавад.
Моторол Мураввед 2023 сол идеални сайстани яксола ҳуҷҷат кардаги дӯстони азиз ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад ҳамаш комфорт не ҳамаи намуд кузофи калон ҳамаи намуд бардоштани сусу ҳамаи чиша дорад айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахша мегӯяд соҳибаш деҳаи ҳафтгузора ягон камбудӣ ягон расход мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд 100% гаранчкати омада бинем мегӯяд хомӯш 31000 мегӯяд гирифтагӣ оз мегӯяд нақша 25 та гуфтесиам бо арзон мекунад размерҳои калонтара кадисони азиз якум рақамош рақамои TCL дасти ахираш 79 Тоҷикистон дуюмаш рақамои Россия ахираш 06 ишта WhatsApp доранд кадомиш буда ки охари материалҳои соли 2023 пачка лозима бо ҳамира муомила мекунам марамазанга срочна мегӯяд пул дар кушта бо фурӯш намуда метавонед дига маълумотша гирем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F-Asai ки дар кузофи караванаи срочна бо нархи арзон соли барои 1997 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин мотори 6 литраи коробкаш механика сайсари мошин бадрон чотка мошин созай мотор мегӯяд дуд намекунад расход мегӯяд надорад дӯстон азиз ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд як моҳи дига мондагиай хоб хадавоишам мегӯяд соз аст балоншам мегӯяд пачкай алиш намеша тоқа суми холӣ нархи мошина мегӯяд 27000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мекунед ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 27000 сомон аст муомилаи хуб мешавад якум рақамои Вавилон дасти ахираш 68 дуюм рақамои дасти Вавилон ахираш 53 инашда WhatsApp доранд мотор дуд намекунад расход надорад балонш ҳолаткорӣ як моҳи дига ҳуҷҷат хадавои кадаги мошин дар шаҳри Кӯлоб 27000 муомилаи хуб дорад дар шаҳри Кӯлоб 97 солай ягон саволтон бошад ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оид ами Opel Caravan фаҳмида шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода медиҳад ва тоқа суми холия мегӯяд срочнай худи ҳозир занг занед бо маълумотша гирем ва нашуд сумша мегӯяд арзон мекунем мошин мегӯяд созай ягон саволтон боша метавонед занг зада бо асоибашон пурсем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A сай бадрон ки соли барои 1994 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин мотори 6 литраи коробкаш механика сайстари мошин бадрон чотка мошин нархи ахирон шай мотор мегӯяд соз коробка мегӯяд 100% балон нав аккумулятор нав мегӯяд чашкаош мегӯяд варӣ надорад документошон азиз уже ҳуҷҷатҳои мошин буҷтагиай 4 дискаҳои престиж балон пачка мегӯяд намхали свето нархи мошина мегӯяд 15000 мегӯем нархи ахирон шай дига арзон намешава мегӯяд срочнай ҳамин нархи ахиронш 15094 сола мошин мегӯяд чоткай мотор соз коробка соз балон пачка аккумулятор нав чашкао варид надорад хоб промои мегафони исоибшон азиз ва дар рақамошон WhatsApp доранд ягон саволтон бошад ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар ҳамин нархи мошин 15000 ахирош дар шаҳри Душанбе метавонед занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка полобъёмния гази 4 кати соли барои 1995 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин гази 4 ам дорад мотори 8 литраи коробкаш механика сайстари мошин мегӯяд созай дӯстон аз мегӯяд пеши мошина мегӯяд объёмни кардагӣ астай дискаҳокои фасо задагӣ балонои ҳолати кӯрӣ хайли хеле сайстани нархи мошина мегӯяд 33000 мегӯем бо мегӯяд муомилаи хубам мегӯяд мекунем мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 33000 муомила савдош мегӯяд дар назди капоти мошин дарошон азиз яъне ки ручное простое яъне ки хел электропакет нестай парамои рақамои мегафони соҳибшона кадомида ки маъқулаи лозим аст марама занг занем ва кадоми шумо мошини фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад маълумотатон азиз дар рақамои 885 1225 WhatsApp имо Telegram пайваст рӯи кунед реклама мемонем лайкора занед фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Hatchback аст бадрон ки светои сирхай олучагиай срочнай соли барои 1990 аст ки сӯзишфурӯш бензинай мотори 6 литраи коробкаш механика сайсари мошин мегӯяд чоткай фақат ки камтари хеле фарош касагиай хеле мошин созай магад мотор мегӯяд зури бад аз суни азиз моторош идеалняй 4 та балон мегӯяд пачкай ва 4 дискаҳои фасо ва мотор мегӯяд звери бадай фақат ними камтар бампери ними ад ҷои хеле фарош кор дорад дига созай мошин 90 не ки ранги соли 94 95 сайстяняй нархи мошина мегӯяд 15000 мегӯем бо хай қати хичон гап мезанем мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дастуни азиз промои рақамои TCL соҳибшонаи мошин дар Қумсангир 15000 метавонед ки бо харидоро занг занед фақат не ки илтимос мегӯяд харидоро беҳуда мегӯяд нороҳат накунед чунки одами коргаре мегӯяд беҳуда занг назанад фақат харидор ҳамихел соҳибаш маълумотша пешкаш кардагиай хоб маълумотша дӯстон азиз мо гуфтем ва кадоме ки ягон мошини фурӯшта бошад рӯи кунед реклама мекунем ин буд навори имзои мо то видеои оянда